یعنی زوری بازدوری بوده سانا میدونیم کجا بوده سن زوری بازدوری همه طبیب و میگه سیانکا دارا رفتیم ابلابا چی این این همیلی شا 24-5 مجبوری نمی سوی تاکسی 4 تا یکا بوده سیام نمیدونیم چی گفت Percebe cabine da bi abla var abi. Percebe abla var abi. Ne biz? Percebe abi. Tamam ra. O zana ka şapalo khadizada, menko da şapalo khadizadaş. Aa şapa. Hamid ev kanisa khalos kula. ассалому алайкум дӯстони азиз мухлисони бозиҳои бурднок ютуб канали бозӣ теҷа бозии чороми худашро гузарондаест ки дар ин бозӣ 150 призи беҳтаринай 9 таш мошинае ки мошиноша шумо дидестен тарзи дар бозӣ иштирок кардан ё ки билет харидан осонай нархи билет 900 рубли русияй касе 10 билет мегирад як билети дига падаркаш дода мешавад рақамҳои 16 рақамае ки карта ба номи меҳробай дидестен маблағи билеттона роӣ мекунед чектона дар ватсап равон мекунед соҳиби билет мешавем конвертҳои пулӣ дар рӯи экран мебирояд ба ҳамаи шумо бурдборӣ хоҳонам бозӣ теҷе